Салом, бонувони зебо, духтаракҳои хушрӯ, хоҳараку, апҳо, модару, ҳамаи дузандаҳо. Ба ҳамаи шумо саломи худро мерасонам. Хела боз дар сайт ягон навор напартофтам. Рости гап беҳад шуморо ёд кардам, комментарияҳотонро ёд кардам. Комментариҳои хушрӯ, комментариҳои безеб, любой хел комментариҳои шуморо ман ёд кардам. Даромадам мехонам, мебинам ки нест. Шита фикр мекунам маро ҳам фаромӯш кардан гуфта ха рости гап камакак ҳамин гирипоқати овора. Ман акнун каме вақт ёфта мехостам ба шумо кокетка, просто кокеткаи варадникдорро нишон диҳам. Бо диққат нигоҳ кунед. Ҳамашро хушрӯ карда мефаҳмонам, бо диққат нигоҳ кунед. Ана ба мо лозим шуд, манам хе мато, рости гап ман аз матои нав накардам, ин аз мато аз паплино куртои пештара буд. Ман гуфтам ба шумо просто кокетка нишон диҳам. Мана дута, манам қадара, мана кушодишан гиремагар диққат кунем. 24 сантиметра кушодиш, 24 сантиметр ва дарозиш ана 28. Мана якта, ана ин дута, ино ҳардуш пешак. Мана дутага бо барои пуштак тайёр кардам. Инро ҳам кушодиша. Ин ҳозираш дар размери ҳичка мегӯям, хе размерҳои стандарт барои нишон додан аст. Ин аз ягон курта нест, аз ягон барои заказ нест. Ана минам 24 гирифтам. Ана якта барои пуштак, якта барои главни материалу. Ана ин зиёдтӣ бо барои варатник. Ҳозир варатник ҳозираша дар кор не. Яктаи инҳоро флизелин клей мекунем. Ана пуштак яча флизелин клей мекунем, яча не. Ана пешакҳоро ҳам бошад, байнашро утюкада ёфта, айним ҷои утюкадаги иса флизелин мечаспонем. Тарафи аз таракаша флизелин мечаспонем, тарафи бе аз таракаш мемонадам хел. Мана чӣ хеле ки гуфтам ба шумо, мана яктагиашро флизелин клей кардем. Мана ин пуштак, ана бо дигариш. Пешакҳо ҳам ҳамто. Мана нигоҳ кунед. Агар мана хел кушоем, мана ду тарафи ин холӣ, мана ин ду тарафиш флизелин дора. Ино аз таракаш мешавад. Ана акнун ҳозир пора карда онро оҳиста оҳиста ба шумо мефаҳмонам. Ана акнун инро болои ҳам гузошта, мана хел мешавад бинед. Мана дута болои ҳам гузоштем, лаб ба лаб. Аз ана ҳаминҷо 3 сантиметр аввал монда як хати рост мекашем. Ин барои чи 3 сантиметр, ин 3 сантиметр барои болои дигар омаданашда. Ҷа ҳисоб намекунем. Ана 3 сантиметри монда манам хел мекашем. Ҳаминоро мечаспонем. Ана акнун аз 3 сантиметр иса 7 сантиметр монда манам хел даҳани куртаро мебурем. Хоҳед майи даҳак буред, хоҳед калон буред, фарқаш нест. Гапи варатник, хоҳед варатнико калон биёяд, чӣ қадр кушод метавонед бурида. Мана миро хе мебурем. китфашро каме поён мебурем. ана акнун инҳоро камакак поёнашро ҳам ман бурам барои шумо фаҳме ки инҷа поён аст. мана дидед чӣ хеле мешавад. мана ин 3 сантиметри гуфтаги инҷо мебиёду, мана ин варатник мешавад. мана хел инҷада варатник мечаспонем. ана акнун пуштакро ҳам хел 7 сантиметр гарданашро мемонем. 7 сантиметр барои ки мо 7 монда будем ку. Баъд вақте ки варатник медӯзем, гарданро мана хел чуқур намезанем. Камакак болотар. Ҳаминам расшоташ 2,5 3 4 4,5 назанед. Баъд китфро мана хел карда камтар сарнишеб мерем. ана акнун инро дар болои материали основной монда ранги ҳавай мебурем. вақте ки ҳардуяшро бурдем, ан хел пуштак, мана ино ду тараф. Ана акнун ана ин материали бе флизелинро ба тарафи флизелин отдельно китф ба китф медӯзем. Мана хел отдельно. Ана инашро бошад отдельно флизелиндор медӯзем. Пуштакро бо пуштакҳош мечаспонем. Чӣ хел ки китфҳоро мечаспонем ку, мана хел китф мечаспонем. Барои варатник часпонӣ тайёр мекунем. манам хел строчка мерем. инашам ҳамин хел мана алоҳида алоҳида. Дидед ман хел мавози ман меқапам, бинед алоҳида мешавад.
алоҳида строчка мезанем. мана баъде ки духтед мана хе мешавад, дидед, мана ин алоҳида. Анакнун анами дарзҳоро ҳар тараф манахе ду тақсим карда инҳоро дарзмол мекунем. ҳар як кадомашро манахе утюг мекунем. баъде ки дарзмол кардем, ҳамаро болои ҳам анамхе хушрӯ дарз, болои дарз бояд туғри боша, инҷа туғри боша. Мана ин зиёдтиеш ки аз пуштак баромадагия, баъд инҷоро бо гирифта каме то ҳаминҷоро рост мекунем. ҳамаш бояд анахе як хел бояд бошад, дидед. Анакнун варатникро чен мекунем. варатникро манахе сантиметро аз оҳанакаш монда як манамит хел гирдоба гирд манахе болош намехобонему манахе дарунаш қатӣ чен мекунем, дарунша чен мекунем. Даруни ҳамиро манамхе оста оста то инҷоро. аз мо то ҳаминҷо 21 аст. ба ҳаққи духт барои дар лаби варатникро духтан 22 21 ҳози тайёраша мо 22 меонем 1 сантиметри. Агар каме ҳам агар зиёд омад бо шумо метавонед ки аз бари варатник камтар метавонед тангш кунед, камтар гирин шада. анако варатникро ҳози 22 сантиметр ин 44 мешавад. 44 сантиметр монда дарунашро флизелин клей мекунем. мана флизелин клей кардем. аз мо кушоди ҳози варатникмон 8 сантиметр омадаги амҷаш. ҳамқадар матоъ буд, ҳамқадар метавонед памптар кунед, метавонед бориктар кунед, ин фарқ надорад. баъд аз оне ки ман хелтӣ кардед ду қада карда инҷаш 8 меистад, ана инҷаро бориктар мекунем 6. манахе камакак ним кулула то болоя меравем, инҷаша рост мебурем. манахе мешад байнашро меёбем. байни пуштакҳоро ҳам меёбем. манамхе расечка монда. анакнун инро барои ҳар тараф наҷунбад аввал ду тарафи инро медузем. манамхел строчка дода аз ду тараф, баъд гардонда байнаш ба клейка мемонем ки ҳар тараф наравад. барои часпондани ин мо ҳатман бо риштаву сӯзан дастӣ кор мекунем. дар таги мошина надавен. агар профессионал хоҳем кор кардан хушу тоза биёяд, ҳатман аввал дастӣ кор кунед. манахе аз тарафи пуштак мемонед, мобайн ба мобайн туғри бояд биёяду анамин қапе фақат болонгиша тоб дода аз ҳами байн сар карда манамхел монда дарун ба даруни ҳами медузем. манамхе то ҳами ҷое ки гирдиш мебиёд то ҳамҷоя медузем дастӣ. бо унвони зебо хоҳаракҳои хушрӯи ман як чизро гуфтанӣ намонам ки манами вақте ки варатникро мечаспонем камакак ғам метиҳада, бисёрро ғам метиҳад, барое ки мешавад ки варатник камакак майдагӣ кунаду мана ин ва ё калонӣ. аз чӣ сабаб? вақте ки варатник духтанро сар мекунед флизелинои туника кастаку ай ҳаму бояд гирем, барое ки ҳам бояд пеш ҳам бояд қафоро часпондан, ҳар ду тарафро ҳам аз тарак ҳам основной материала бояд шумо флизелин часпонед, барое ки вақте ки ин тараф флизелин надорад ин меёзад. вақте ки ҳарду тарафш як хел ки ҳастай намеёза. баъд вақте ки мечаспонед мешавад ки мана ин ду тараф калонӣ кунаду ин майдагӣ кунад. шумо метавонед аз сари китф бо камакак майда карда онро туғри кунед. ягон танқисиеш нест. камакак душворӣ мешавад, онро ислоҳ кардан мумкин. манам хел рост мешавад. акнун онро ҳози ман хел строчка медавонам. манам хел строчка давонда онро туғри мекунам. баъде ки строчка давондам ҳар ҷо қайчи карда онро мегардонам. баъд ҳама тарафа ҳама ҷоашро утюг мекунем.
ман аз сарои китфро часпондам, инҷоро ба даст духтам, баъд бо гирифтам мошина кардам барои камтар мустаҳкам шавад. Агар риштаи ҳар як мато куртара ба риштаи худ дузед, ида таги ҷа мебиёяд, ай тарафам ки тофтак агар риштаи худаш биёяд бо хубтара. Барои ин ҳозираш да ки аз музакказ набуд, ҳам барояд нишон додам буд. Ман рости гап ҳар хел риштақати духтагиём баъди духтан ҳамаам ҷоро утюг мекунем. дарзое ки духтагием ко ҳамаро ҳамаша утюг када болои ҳамонда меркаи дилхоҳтона пора мекунем. ан акнун аз мун манахе тайёр шуд. болои ҳамонда чанде ки манамҷа худашро мегирад хоҳед, иба манахе бориктар мемонед, не ки аз манахе камтар чуқур монда, мана ҷояшро гирифтааст. утюгкунӣ варадник аз худатон чанд қайқ хоҳед даҳнашро кушода монед бо утюг манахе рост карда метавонед ки манахе бо кушодтар шуд. ан акнун инҷаро медузед бо мошина, баъд монда меркаашро пора мекунед. ан акнун бонувони зебо тамом кардем, ҳамаша духтем, буд кардем, утюг кардем. болои ҳамонда меркагирӣ ҳаст. дар навораи гузаштаҳома тамошо кунед, тарзи меркагирӣ ҳаст. баъд мерка гиред. не ки аз шумо як хоҳиш хоҳаро. аввал дар матоъҳои кӯҳна ягон қимати як бор эксперимент гузаронед, дастатонро рост карда шинонед дар ҳамин фасонҳо. ҷои қиниш бисёр аст, мешавад ки ман инҷо тоғри намегирад, чанд бор ро меканед, ҳеҷ зиқ нашавед. ҳамаша мешавад тоғри карда. барои ин варадника камтар зиёдтар мемонед, бо аинҷа мешавад ки майдатар кардан гиред. барои ин бонувони зебо бо диққат гӯш кунед, наворҳоамро бо диққат тамошо кунед. нофаҳмоӣ бошад боз ба ман нависонед. он саволҳое ки дар комментариҳои пештара додед, варадникдорро, замокдорро, ҳамаашро оста оста боз ҳам дар матоъҳои ҳархела ман ба шумо нишон медиҳам. ба ҳаматон барори кор, таҳон сиҳатию саломатӣ ба шумо хоҳонам, азизони дилам.